21 август Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар кӯчаи Саид Носири ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт муассисаи давлатии томактабӣ рақами 59-ро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Иттилоъ дода шуд, ки бинои нави кӯдакистон бо иқдому ташаббусҳои бевоситаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар доираи омодагӣ ба истиқболи сазовори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар муҳлати 2 сол бунёд гардида, барои 450 кӯдак пешбинӣ шудааст. Муассисаи тозабунёд аз се ошёна ва таҳхона иборат аст ва дар он барои инкишофи зеҳни кӯдакон ва бозиҳои гуногуни шавқовар шароити хуб фароҳам оварда шудааст. Муассисаи давлатии таҳсилоти томактабии рақами 59 бо мақсади амалӣ намудани дастурҳои Паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олӣ аз ҷониби муассисаи давлатии Раёсати сохтмони асосии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо тарҳи муосир ва сифати баланд сохта шудааст. Ҳуҷраҳои таълимии кӯдакистон бо лавозимоти зарурӣ, аз ҷумла мизу курсӣ ва ҳар гуна бозичаҳои шавқовари кӯдакона таъмин буда, омӯзишу парасторӣ дар он бо се забон: тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ сурат мегирад. Мо кӯдакони шодем, хушбахтему дилшодем, дар ин мулки нозанин, дар кишвари ободем. Кӯдак, яъне ки тарбиятгирандаи муассисаи таълимии томактабӣ, дар фазои солим, дар фазои созгор, яъне ки аз лиҳози эстетикӣ ба талабот ҷавобгӯ агар тарбия ёбад, ҳисси зебоипарастӣ, ҳисси эстетикӣ, тарбияи эстетикӣ, тарбияи зебоипарастӣ, тарбияи ватанпарастӣ дар замири кӯдак дуруст тарбия карда мешавад. Вобаста ба ғамхориҳои сарвари давлат ва раиси шаҳри Душанбе онро гуфтанӣ ҳастам, ки мо, кормандони соҳаи калидии кишвар, бояд ки кӯшишу заҳматҳои худро даҳчанд кунем, насли ояндасози кишварро дар як рӯҳияи меҳанпарастӣ, ватандӯстӣ ва ҳисси миллӣ дошта тарбия намоем. Тибқи лоиҳа, дар ин муассиса барои 22 гурӯҳ шароити хуб, аз ҷумла ҳуҷраҳои таълимӣ бо хобгоҳ ва ҳаммом, толорҳои мусиқӣ, рақс, гимнастика, рассомӣ, толор барои гузаронидани маҳфилу чорабиниҳо бо 90 курсӣ, ошхона, майдончаи бозӣ ва ҳавзи оббозӣ фароҳам оварда шуда, дар арафаи соли нави хониши 2025-2026 барои кӯдакони хуштолеи замони истиқлол тӯҳфаи арзанда номида шуд. Дар кӯдакистони нав 129 парастору дигар кормандони педагогӣ ва маъмуриву техникӣ ба кор ҷалб шуданд. Роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода, масъулону омӯзгоронро ба таълими босифати кӯдакон ва дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия намудани онҳо ҳидоят намуданд. Бо дастури Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои хушсаводу доно ба воя расонидани кӯдакон ва дар рӯҳияи ватанпарварӣ тарбия намудани онҳо шумораи муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ дар шаҳри Душанбе зиёд мешаванд. Хуш омадед, марҳабо, ба кӯдакистони мо, ба мо сафо овардед, нуру зиё овардед. Дар доираи нақшаи генералӣ солҳои оянда дар пойтахт ба ҳамин монанд бунёди 70 муассисаи таҳсилоти томактабӣ ба нақша гирифта шудааст. Дар ин самт қарори дахлдори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба имзо расида, дар доираи он то охири соли 2025 10 кӯдакистони дигар сохта ба истифода дода хоҳад шуд. Соли 2023 мо дар асоси қарори раиси шаҳр муҳтарам Рустам Эмомалӣ мо сохтмонро оғоз намудем. Ҳоло муассиса дар масоҳати 0,70 гектар ҷойгир шудааст. Дар маҷмӯъ кӯдакистон бо маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ сохта шудааст. Бо сифати баланд, бо сифати олӣ сохта шудааст ва солҳои зиёд метавонад хизмат кунад. Мувофиқи нақша, дар кӯчаи Саид Носири ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ ва марказҳои савдою хизматрасонӣ бо тарҳи муосир қомат афрохтааст ва бунёди кӯдакистони замонавӣ дар ин ҷо барои ба таълиму тарбия фаро гирифтани насли наврас замина мегузорад.